ба радиои паём аз тоҷикистон навишта гуфтанд, дар тоҷикистон фишору тазиқ алайҳи шаҳрвандон дуздида бо худ бурдани сокинон аз ҷониби мақомот рӯзҳои охир бештар ба мушоҳида мерасад. як корбари паём аз ноҳияи рашт ба мо навишта гуфт, кормандони мақомоти амниятӣ ба идораи ҷамоати деҳоти ғарм рафта, ба идораи ҷамоат 2 нафар ҷавонони масҷидравро даъват карда, баробари ҳозир шудани онон ба ҷамоат онҳоро ба самти номаълум гирифта бурдаанд. бино ба гуфтаи манбаи ин хабар, ин ҳодиса дирӯз душанбе 18 ноябр ба вуқӯъ пайваста аст. ҳарчанд ин хабар аз сарчашмаҳои дигар таъйид нашуд, вале мисли ҳамин як хабари дигар ба мо расидааст. дирӯз дар ҷамоати калинини ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ 2 нафар сокинони деҳаи мирзообод, собиқ деҳаи кутузовро кормандони мақомоти кофтукови ҷиноятҳои муташаккили вилояти хатлон бо худ бурдаанд. бино ба маълумоти ба мо расида, Камолов Раҳмон, раиси ҷамоати деҳоти Калинин, бо маслиҳати пешакӣ ба кормандони бахши кофтукови ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон 2 сокини деҳаи Мирзообод, Мулло Насруллоҳ ва домодаш Шарипов Рустам Арбобшоевичро ба идораи ҷамоат даъват намуда, баробари ҳозир шуданашон онҳоро ба самти номаълум бо худ бурдаанд. эҳтимол меравад ҳамроҳи онҳо чанд нафари дигар низ боздошт шудаанд. то ҳол аз онҳо ҳеҷ дараке нест. гуфта мешавад, мардуми ин деҳа ки аксарашон аз мавзеи камароби ноҳияи Рашт муҳоҷир шудаанд, хеле мардуми мутадайин ва диндор будаанд. ҳамчунин ба ҳамин монанд як хабаре дар фейсбук нашр шуд, ки дар он гуфта мешавад, Амриддин Наимов, маъмури гурӯҳи фейсбукии Спортин Таҷикистан, бедарак шудааст. дар ин бора дар гурӯҳи Спортин Таҷикистан дар фейсбук хабар нашр шуд. дар хабар омадааст, 4 рӯз боз Амриддин Наимов дар алоқа нест. бино ба маълумот, ӯро аз фурудгоҳи Душанбе кормандони мақомот боздошт намуда ба самти номаълум бурдаанд. дар идомаи хабар аз ҳамаи онҳое ки дар бораи ӯ ягон маълумот доранд, хоҳиш шудааст ки маълумотро дар ихтиёри гурӯҳи фейсбукии Спортин Таҷикистан гузоранд. Амриддин Наимов, машҳур ба Амриддин Спортин Таҷикӣ, ба таблиғи дастовардҳои варзишгарони тоҷик дар шабакаҳои фейсбук ва инстаграм машғул буд.